ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахштеҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкашдо мекунем хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номераи имо ба саи мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран ҳастад, ки мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро падлиса кунем. Дар имо ба сабтон марҳамат рафтем. якам хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, дар деҳаи 50-солагӣ гуфтагӣ ҳастад. соҳибшон пушти коллеҷи Навда қарор дорад. мехоҳем маълумот ҳастад, бо дигар шахсотон тамос гирифта мепурсен. 5 сотиқ замин дорад бародарон, ки 14 хона кардагӣ тайёр, ки якта хонаи 5 метра, якта 9 метра, якта калидори 7 метра дорад. ҷои гараж дорад, кухни, баня, гирди хона полни ход маҳкам дорад, фундаментош якта дига 7 метра хел деволи 7 рад мегад семенблок чиндагӣ ҳастай. хона тайёра бародарони азиз, ки барои зиндаги карда дуташ тайёра ремонт кардагӣ, боз 600 донаи дига мегад семенблок қатиш дорад, бо як камаз дига санг, қум, ҳамин хел чизо ҳастай. печкаи аловӣ мегад дар рӯи хона мондагӣ ҳастаем. ҷои соз, дарахтон, обсед пастиани ҳастай. сабаби фурӯхтан мега полни худ мега оилавӣ маскон мере мега ба ҳам хотир мефурӯшад. ҳуҷҷатҳои хона 100% бо нархи 280 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз савдои хубам дорад. алои хона ҳамаш 100% ремонти хона кардагӣ, гирдаш маҳкам. бо нархи 280 000 сомон савдош дар назди хона мега. дута рақамошон ҳастай, ҳардуш кор мекунад. ба кадоми шумо ки маъқул ҳастад, марҳамат занг занед, бештари маълумоти пурраша аз соҳибашон гирем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад бародарон. инашам қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, дар қишлоқи Кулобод гуфтагӣ ҳастад. соҳибшон инашам 5 сотиқ замин дорад, ки 3 дар хона кардагӣ, ки хона коробка ҳастай, ремонтуш нопурра, баня, калидорш ҳамаш духтагӣ, ошхона ҳамаш ҳастай. об свет дорад мегад, не ки хай коробкаи хона, яъне ки болоша пушода накунад, гирдуш маҳкам ҳастай. боз мегад 15 дона дига тахтаи 50-каи 6 метра, яъне ки ҳамин хел тахта дорад бародарон, помад қатиш падарка. хоб, срочна сум дар кора мега мефурӯшем бо нархи 85 000 сомонӣ, бо арзонтара мешава мега соҳибшон. срочна сум дар кора 85 000 сомонӣ, савдош дар дуруни хона. хона бо яъне ки ғишти семенблокати омода шудааст бародарон. кадомитон мехаред, рақамҳои Тоҷикистон ва рақамҳои Россия ҳастад. дар ин рақамҳошон имо, ватсап пайваст доранд. хоб, шумо дам агарам хали хонаҳои фурӯшӣ, замин, мошин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен, марҳамат сурат ва маълумотчо намин хел роя кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад бародарон. қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар тарафҳои Ленский район гуфтагӣ ҳастад, пеши мошинбозор, дар деҳаи Алабайтал. ҳамин хел маълумот ҳастад бародарон. кадомитон ки нафаҳмида бошед, мо хато хонда бошем, бо рақамошон ҳастад мепурсем. маҳсулоти заминашон 6 сотиқ замин ҳастад, ки уже фундаментош қатъи деволош камтарак бардоштагӣ ҳастад. заборош қатъи мегад, сертификат, ҳуҷҷат ҳамаш 100% ҳастад мегад. срочна мефурӯшем бо нархи 50 000 сомонӣ. ноҳияи Рӯдакӣ, болои мошинбозор гуфтагӣ ҳастад соҳибшон. ба кадомитон бародарон ҳамин хел замин ки лозим ҳастад, марҳамат уже сохтмонош сар кардагӣ ҳастанд, нопурра далша метавонед хитон када гирен. аз 50 000 сомон бо савдо ҳам дорад. фақат бародарон аз шумо хоҳиш, ки лайки бепула гузорем барои меҳнатҳои мо ва имконият бошад навори моро дар васаи мотон падлиса кунем. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад бародарон. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Фирдавсӣ гуфтагӣ ҳастад, поёни корвонда ҳамин дом қарор дорад бародарон. хоб, духонага квартира ҳастад дар дуюм ошона. қарор дорад, ки 42 квадрати метра, обсвет дорад, ошхона, баня, кухни, кондитсионер, яъне ки хона мегад бо ҳамаи чизи чорааш фурӯхта мешавад бародарон. ҳамаира мо такрор карда наметонем. дар ҳамин квартира чизе ки дар ҳамин ҷо мебинед дар сурат, ҳамина ҳамаша мегад қатишон метем бо чизи чорааш мефурӯшем. ремонти замонавӣ, новостройка, дом, дуюм ошона, 42 квадрат, духонага бародарон. бисёри бад гап намезанем, фурӯхта мешавад бо нархи 235 000 сомонӣ.
боз мегӯяд савдо муомилаам дорад квартира бин аз пеш дарун берун шуда бинен агар ки маъқултон шид бо ягон чиз савдо мекунем марамат тамос гирем пурра маълумотша фаҳмида гирем агар шумо хонахар бошед дар комментари нависед ки чӣ хел хонаҳо ба шумо дар кор ҳастад квартира замина ё ки ягон чизи дига мо албатта амро ҷудо карда дар шумо пешкаш мекунем фақат шумо сабр кунед тоқат дар комментари нависед дар имо васаб нанависед ки мо дар хона дар кораем реклама дошта бошед дар васаб имо нависед хонахар бошед дар комментари хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар тарафҳои 112 микрорайон гуфтагӣ ҳастад соҳибшон маҳаллаи ҳуснобод ҳамин маълумот ҳастад ай дуруни шаҳр берунтар бародарон аз раҳи калон мегӯяд 1 километр дарунтар ҳастад лаби роҳи калон мегӯяд наздик ҳастад хайхатон бо аниқ када гирен маҳсулоти заминашон 8 сотиқ замин дорад ки 3 дар хонаи барак духтагӣ ҳастад ки ремонти средни дорад дарахтони мевадиҳанда обсвет дуруношта ҳастад хоб ошхона баъния ҳамаш қоидави кадагиам мегӯяд соҳибшон сирош намефурӯшад мегӯяд бо нархи 200 000 сомонӣ бо арзона мешавад бародарони азиз ягон вариантҳои алишам бошад мегӯяд метавонем пешниҳод кунем не ки аз шумо хоҳиш дорам ки ҳамин хеле гуфтаган ки беҳуда нороҳат ва чӣ накунанд конкретно одамое ки мехаранд ягон чи муомила мекунанд тарафҳои 112 микрорайон хоб бародарон рақамҳошон дар поёни видео мондагӣ ҳастад марамат тамос гирем пурра маълумотша фаҳмида гирем шумо дам агарам хали хонаҳои фурӯшӣ замин квартира мошин чизе ки набошад барои реклама сурат ва маълумотша дар номери имо васаб партоен мо инам хел рекламада мегузорем квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад бародарон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар райони фирдавсӣ гуфтагӣ ҳастад доми султони кабир духонага квартира ҳастад бародарон дар 4 ошина қарор дорад доми 6 ошинаи дар 4-маш қарор дорад 36 квадрати метре ки ремонти замонавӣ кардагӣ ҳастад мегӯяд бо чизи чорачкатӣ обсвет мегӯяд дорад ошхона бания кухни термикс дорад мегӯяд мебелам ҳастад мегӯяд мебелам қадишон метиҳанд ремонти замонавӣ яъне ки хитон хай чӣ хеле дидестен хоб фурӯхта мешавад бо нархи 290 000 сомонӣ мегӯяд боз арзон ва муомилаи хубам дорад мегӯяд обсвет мегӯяд пастяни ҳастад ремонт ҳамаш шароитош қоидавӣ медорем фақат зиндагӣ мекунем маълумотҳои пурраша мегӯяд мо мефаҳмонем лаби роҳ ҳастад 290 000 сомонӣ ба кадоми шумо ки дӯстон агар ки ҳамин хел квартира ки лозим бошад марамат бо арзонтар када метиҳем мегӯяд метавонем ки тамос гирифта пурра маълумотша гирем чӣ квартира ки ба шумо лозим нависед албатта пешкаш мекунем хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ ҳастад бародарон қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дар деҳаи истиқлол гуфтагӣ ҳастад соҳибшон ҳамин хел маълумот ҳастад 5 аз 12 сотиқ мегӯяд замина қариб 5.5 сотиқ замина мегӯяд 3 дар хона қати як калидорош андохтагӣ коробка болош пӯшондагӣ ҳастад шикатур кардагӣ ҳастад фақат рангу боро инам хеле дар тиреза ҳамин хел коро мондагӣ ҳастад 3 дар хона қариб 5.5 сотиқ замина бародарон фурӯхта мешавад бо нархи 110 000 сомонӣ бо савдо ҳам дорад мегӯяд бо қатиш як камаз қум санг ҳамин хел чизо дорад бародарон сангҳои калон ва сангҳои миёна ҳамин хел средни ҳастад кадоме мехарам мегӯяд аналичи сум кардем мегӯяд бо 110 000 сомонӣ арзон када метиҳем марамат рақамҳошон мондагӣ ҳастад метавонем ки тамос гирем бештар маълумотҳои пурраша аз соҳибашон фаҳмем бародарон бисёр бо гап намезанем бисёри бад гап намезанем аз шумо фақат хоҳиш ки лайка монем квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад бародарон қарор дорад дар шаҳри душанбе инашам тарафҳои райони фирдавсӣ яъне ки вайнгарадо гипразен гуфтагӣ ҳастад соҳибшон пушти заправкаи фарос ин ҳамин дар суратош ҳамаш маълум ҳастад яъне ки дома якхонага квартира ҳастад бародарон дар 3 ошина қарор дорад ки 38 квадрати метре обсвет дорад ошхона бания кухни термис канализатсия ҳамаш пайваст аст ремонти хона хайқа замонавӣ бад нест яъне ки средния бародарон барои зиндаги кардан 100% мешавад яъне ки квадраташ калонтар аст мумкин ки духонагам када тонем 38 квадрати метре ки квадрат ченин духонага аст хоб фурӯхта мешавад бо нархи 225 000 сомонӣ наша соҳибшон гуфтагӣ аст бо ҳамирам арзон када метавонем мегӯяд агар кадомтон маъқул аст на лаби роҳ аст дом суратош ҳаст бародарон ба кадомтон ки маъқул аст агар ки хариданӣ бошед метавонем ки дар рақамҳошон занг зада пурра маълумотша гирем марамат фақат агар бозам такрор шад узри зиёд лайка фаромӯш накунед меҳнатҳои мо барои шумо квартираи фурӯшӣ ҳастад бародарон инашам қарор дорад дар шаҳри душанбе чӣ хеле ки шумо хоҳиш мекунед ки аз шаҳри душанбе квартираҳо бисёртар шавад бародарон хай чизе ки шумо мегӯед мо ҳамон кора кардастем
квартираи навбатии фурӯшӣ дар пушти корвон айбардони азиз, яъне ки пеши стоянка гуфтагааст, стоянкаи корвонда қарор дорад. Духонага квартира дар дуюм ошина қарор дорад. 52 квадрати метр мегад. обсвей дорад, ошхона, баня, кухни, канализатсия, ремонти замонави бо сифати аъло мегад тайёр кардем. ҳуҷҷатҳои хона мега 100% омода ва тайёра мега соҳибшон. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 281 000 сомонӣ. савдо ҳам дорад. пушти корвон гуфтагааст, яъне ки пеши стоянкаи корвонда қарор дорад. бародарон ва кадоме то ки маъқул аст, ман бисёри баъд гап задан намегирам. марҳамат бо рақамҳои соҳибшон аст, марҳамат тамос гирен, пурра маълумотша фаҳмида гирен. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бародарон, инашам қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои Гипразем гуфтагааст, военный городок пеши заправкаи Фароз, инашам дар ҳамун территория бародарон. новостройка дом духонага квартира аст бародарон, дар 9 ошина қарор дорад. 59 квадрати метре ки доми 9 ошина аст, дар 9-маш қарор дорад. обсвет ҳаст мегад, ошхона, баня, кухни, термис, кондитсионер, евроремонт кардагӣ аст, яъне ки канализатсия ҳамаш пайваст аст. военный городок Гипразем пеши заправкаи Фароз, лифт ҳамаш кор мекунад. бародарон худтон бо аниқ қада мегирем. нархи квартира мегад фурӯхта мешавад бо нархи 275 000 сомонӣ мега мегем. бо кадоме ки конкретна квартира хар бошад, биёд бина арзон када метиемша. бародарон хай ҳамаш ки ба шумо фаҳмон аст, бисёри баъд гап намезанем. рақамошон аст, метавонем ки дар ҳами ака занг занем. ҳами ака бо якхонагашам дора, бо дигар вариантошам дорем. мега ака кадоме ки мехарад аз ҳамин теракутра мега бо 2 тага квартирам ҳаст. метавонем ки якхонагашам гирем бо дигар нарх, метавонем ки духонагашам гирем. ба шумо чӣ хеле ки маъқул аст. рақамошон кор мекунам, марҳамат тамос гирем. квартираи фурӯшӣ аст бародарон, дар автоцентрае ки наздикии Саховат, раёни Фирдавсӣ. якхонага квартира бародарон дар дуюм ошина қарор дорад. 32 квадрати метре ки обсвет ҳаст, пас яъне ошхона, баня, кухни, термис, хоб мега ремонти нав замонавӣ кардагааст. тёпли пол мегад, яъне ки кардагааст. хона мегад, ҳуҷҷат, техпаспорт ҳамаша дорад бародарон. яъне ки доми 4 ошунаи дар дуюмаш қарор дорад якхонага квартира бародарон. 32 квадрати метр бо нархи арзон мефурӯша мега 189 000 сомонӣ. бо арзона мешава мега аз назди квартира. хона бо ҳамаи шароитош муҳайё аст. хай автоцентр наздикии мобайни корвону Саховат бародарон. хоб рақамошон мондагааст, марҳамат кор мекунад, тамос гирем, пурра маълумотша фаҳмида гирен. марҳамат. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бародарон, шумо чӣ хеле ки хоҳиш кардем ки аз территорияи Рӯдакӣ монем пешниҳод шуд бародарон. хонаи фурӯшии мо дар ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский район, не ки маълумотои пурраша нагуфтем ки куҷои ҳамун Рӯдакӣ да, не ки ҳамин тарафҳои район, ҳамин сентр бародарон, палибому. духонага квартира аст дар 3 ошина қарор дорад. 50 квадрати метре обсвет мегад ҳаст, ошхона, баня, кухни, термис, ремонти замонавӣ, документҳои хона мегад 100% мегад, бо ҳамаи чизи чораш мегад мефурӯшем. дар ҳамин хона бародарон чизе ки мебинем мега ки бо ҳамаи чизи чораш мегад фурӯхта мешавад. ремонти замонавӣ дар наздикиш ҳамаи чизҳои лозимӣ ҳаст. хай худтон фаҳмидем. биҷош ки ба шумо фаҳмо ки набошад, рақамошон мондагӣ аст, пурра конкретна када аз соҳибашон мефурӯшем. фурӯхта мешавад бо нархи 200 000 сомонӣ мегад, бо арзонам мекунем. биё квартира мега бародар аз пеш бин мегад 200 000 сомонӣ савдо мешавад. ин ба 12 квартираи фурӯши мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.